бо як ҷаҳон самимият ва умеди тансиҳатии шумо дуруд мегӯем ба тамошобинони барномаи Каминшо. Нашри 29-уми барномаи худро пешкаши шумо намуда истодаем ва чун ҳар вақта ман Неъмат Салимзода талош кардам то дар ин барнома низ баҳри шумо хабару гузоришҳои ҷолибро гирдоварӣ намоям. Барои ҳамин аз шумо даъват ба амал меорем ки барномаи моро то интиҳо тамошо намоед, зеро гуфтаниҳои ҷолиб дар пеш аст. Ҳамчунин моро дар Инстаграму Фейсбук ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ ҷустуҷӯ карда назари худро дар зери наворҳо бинависед, то мо битавонем ба шумо иртибот пайдо кунем ва баҳри беҳтаркунии барномаи худ сай намоем. Агар шумо дӯстдори футбол ҳастед, пас аниқ огаҳед ки дар маросими қуръакашии Лигаи Қаҳрамонҳои КФО дастаи Истиқлоли шаҳри Душанбе шомили гурӯҳи Е шуд. Дар ин гурӯҳ бошгоҳҳои Персиполиси Эрон, Ал-Дуҳайли Қатар ва Ал-Насри Арабистони Саудӣ қарор гирифтанд. Дастаи Истиқлоли Душанбе бозии якуми худро дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи Қаҳрамонҳои КФО 2023-24 дар майдони худ бо тими Ал-Дуҳайли Қатар анҷом медиҳад. ин дидор рӯзи 18 сентябр дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе баргузор мешавад. бозии дастаҳои Истиқлол ва Ал-Наср эҳтимол дар оғози моҳи декабр баргузор мегардад. Бале, яъне Истиқлол бо дастае ба майдон мебарояд ки дар он ситораи футболи ҷаҳонӣ Криштиано Роналдо қарор дорад. Маҳз ҳамин нукта барои корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ ҷолиб шудасту имрӯзҳо атрофи ин бозӣ баҳсу андешаҳои зиёд давр мезанад. Масалан, дар шарҳи ин хабар дар Фейсбук корбарон аксарашон ба он назаранд ки дар ин бозӣ Роналдо иштирок нахоҳад кард, вале ин вобаста аст ба натиҷаҳои бозиҳои дастаи Истиқлол то Ал-Наср. Агар иштирок ҳам кунад, мардум 4 моҳ пеш, яъне аз худи имрӯз дар фикри ҷою нархи чипта афтодаанд. корбаре бо номи Меҳрубон дар Фейсбук дар шарҳ навиштааст ки мо дар ин бозӣ киро мухлисӣ кунем, Роналдо ё Истиқлол? Ман фикр мекунам ҳамаи гапу кор сари ҳамин савол аст, зеро имрӯз тоҷикони мо бо омадани Роналдо мисле ки гумон доранд ӯ баҳри тамошо ё кадом тренинг меояд ва ҳама аз омадани ӯ шодикаф шуда истоданд, лекин фаромӯш карданд ки дар ин рақобат дастаи Роналдо ҳарифи Истиқлоли Душанбе аст. бубинед ки бо хабари омадани Криштиано ҳатто тоҷикони мо ба ду гурӯҳ ҷудо шуданд. Некрӯз Нарзиев, як корбари Фейсбук, гила кардааст ки бо омадани Роналдо баъзеҳо аз тими кишвари худ даст мекашанд, аммо Ғайбулло Шукруллоев бо як лаҳни тунд ба ӯ ҷавоб дода гуфтааст ки футбол бозии оммавист ва ҳар касе ки хоҳад дастаи дӯстдоштаашро мухлисӣ мекунад. омадани Криштиано Роналдо ба Душанбе ин иди ҳақиқии футбол аст. ба ин ишораҳо Некрӯз ҷавоб додааст ки ту рав аз Ал-Наср ҳаводорӣ кун, вале баъд аз бозӣ чӣ мекунӣ? мавзӯи ҳаводорӣ аз Ал-Наср рӯзноманигори собиқадор Обид Шакурзодаро низ водор кардааст то сари ин масъала андешаҳояшро баён намояд. ӯ дар як матлабе навиштааст ки ҳеҷ гоҳ ҳеҷ дастае аз кишвари мо дар баробари ин гуна тимҳои овозадор қарор нагирифта буд ки имрӯз Истиқлол қарор гирифтааст. муҳим нест Истиқлоли моро камқудрат ё тавонманд арзёбӣ кунанд. муҳим он аст ки Истиқлоли мо дар баробари ин ғулҳои бо каруфар муқовимати шоиставу арзанда кунад. барои ҳунарнамоӣ бо барори дастаи Истиқлол фақат таъкид бар ситоди мураббиёну бар худи даста ноинсофии мост. дар корзори шоистаи Истиқлол бо ин гигантҳои Осиё мо ҳама бояд даст ба дасти ҳам диҳем. муҳимтарин таъкиди ин рӯзноманигор он аст ки мегӯяд Роналдо кӣ аст? биёяд ё набиёяд чӣ? барои мо ифтихору престиж Истиқлоли Душанбе аст. бояд бо Истиқлол дар ин фасли ҳассос таърих бисозем ва дигаронро водор кунем ки на ину он гӯянд, балки Истиқлоли Тоҷикистон гӯянд. ба Душанбе омадани Роналдо парвози Гагарин ба моҳ нест. барои мо гузаштан аз се наҳанги қораи Осиё фатҳи моҳ аст. корбаре бо номи Мирзоалӣ Мирзоалиев дар шарҳи ин навишта гуфтааст ки ҳамон номи Истиқлол бас аст ки моро тавассути футбол ҳамчун як кишвари соҳиб Истиқлол бишиносанд ва эътироф намоянд. агар Истиқлоли мо дар бозӣ ба ин тимҳои қавии Осиё бозӣ арзандаи худро нишон диҳад, боз ҳам барои мо ифтихор аст. ӯ низ аз ин мухлисии тоҷикон дар тааҷҷуб буда навиштааст ки намедонам чаро тоҷикони мо ин қадар бегонапараст шуданд. Роналдо меояд гуфта аз ҳуш мераванд. Ализода Муҳаммад бошад, агарчанде мухлиси Роналдо аст, аммо ин навбат тасмим гирифтааст
аз тими кишварамон ҳаводорӣ намояд. ҷобир нуров ҳам ба андешаҳои обид шакурзода розист ва ӯ гиламанд аз коршиносон аст ки дастаи истиқлоли моро ночиз пиндошта аз ҳоло умедашонро канданд. ӯ менависад: бояд ҳамин анализу суханҳои мотиватсионии шуморо муҳсин муҳаммадиев мегуфт, аммо ӯ ҳам аз омадани Роналдо гуфту мисле ки истиқлоли мо пеши ин се наҳанги Осиё ҳеҷ аст, мекӯшем бозии хуб нишон диҳем, гуфту халос. дидори истиқлол бо Ал-Насри Роналдо дар даври охирин аст. чунин ба назар мерасад ки Роналдо ба Тоҷикистон ҳам намеояд. ин қадар воҳима чӣ лозим? бояд фақат аз истиқлол истиқбол кард, на аз Роналдо ки рақиби истиқлол аст. рости ман шуморо намедонам, аммо мисли дигар корбарон ман ҳам ба гуфтаҳои шореҳи тоҷик Муродалӣ Тешаев розӣ шуда наметавонам. ин нафар дар як навори худ чунон бо ҳасосият аз омадани Роналдо истиқбол мекунад ки гӯё Роналдо дар майдон аз номи дастаи истиқлол баромад мекарда бошад. интизор аст ки ин футболбози ҷаҳону шӯҳратёри олам моҳи декабр қадом ба қалби Тоҷикистон шаҳри дилорои Душанбе мекунад. аз ин хотир ҳамдиёрони азиз, аз ҳамаи шумо даъват меорем ки биёед ҳама каса бо суханони нек ин чеҳраи футболи ҷаҳон Криштиану Роналдоро ки моҳи декабр дар назар аст омаданаш ба Душанбе истиқбол гирем ва бигӯем: Welcome to Tajikistan, Криштиану Роналдо. Тоҷикистон ба пеш, истиқлол ба пеш, Роналдо ба пеш. мо интизори шумоем. корбаре ҳам дар ҷавоб ба ин навор навиштааст ки дар ягон ҷо гапи дастаи истиқлол нест. метарсам шореҳони мо Роналдоро мухлисӣ карда ҳангоми ба дарвозаи истиқлол гол заданаш офарин офарин гуфта шодӣ накунанд. азам ҳам хитоб кардааст ки Криштиану омад, баъд чӣ шумо Роналдоро воҳимаву реклама карда ҷуръати дастаи истиқлолро кам мекунед. орасшон низ ба Муродалӣ савол додааст ки инро чӣ хел фаҳмем, ҳам истиқлол ба пешу, ҳам Роналдо ба пеш. ҳамин тарз дӯстон, шахсан ман мисли баъзе афрод ҳаводории сарсупурдаи кадом даста ё бозингар нестам, аммо дар ин рақобат аз Барселонаву Реал ё ПСЖ барои ман истиқлоли Душанбе ва аз Мессиву Роналдову Неймар ҳатто камтарин бозингари эҳтиётии истиқлол азиз аст, зеро ӯ муаррифгари тоҷику тоҷикистонӣ ва Тоҷикистони мост. барои ҳамин Тоҷикистон ба пеш. бо ҳамин мо расидем ба фарҷоми нашри 29-уми барномаи Комент Шоу. барои шумо дар ин оғози ҳафта барори кору роҳати ҷон таманно дорем. бигзор ҳавоятон салқину дилатон гарм бошад. моро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва ютуб пайгирӣ ва пайравӣ намоед. дар ҳафтаи дигар боз бароятон маълумотҳои ҷолибу ҷолибтарро омода мекунем. то дидан хайр.